бидонед, вуҷуди шумо баҳои ҷуз биҳишт надорад. мабодо ба ғайр аз он худро бифурӯшед. бидонед, тиҳдастӣ балост ва бадтар аз тиҳдастӣ ранҷуи ҷисм аст ва бадтар аз марази беморӣ қалби рӯҳ аст. бидонед, хиратманд он аст, ки ба фикри худ ва пешбинии комил ба корҳо рӯбарӯ шавад. бидонед, ҷиҳод баҳои биҳишт аст. ҳар кас барои хештан ҷиҳод кунад, молики нафси худ шавад. болотарин савоби худо аз касест, ки худро бишносад. бидонед, касе ки намедонад, набояд аз омӯхтан шарм кунад, ки қимати ҳар кас ба қадри маълумоти ӯст. бедор бошед, инак ки забонҳо озоду баданҳо солим ва узвҳо дар ихтиёру ҷойгоҳ васеъ ва маҷол бисёр аст ва марг нарасида амал кунед. қарз зиллат аст, тадбир нисфи маош аст.